ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Саудо ТВ. ирӯз 28 декабри соли 2023 1000 рубл баробар ба 119 сомони 50 дирам. ирӯза навор оиди мошино мешавад. Бародар азиз, тамошо кунед, бо диққат навора нагзаронда тамошо кунед. Opel Astra G дорем, Opel Astra F, трактор дорем, самосвал КамАЗ дорем. бародар азиз, Mercedes Сечка, Toyota Camry, Astra F, Astra G, хоб баъдан Chevrolet Lacetti 2 дона, Devon Nexi ва дигар хеле мошино баҳри шумо. Хоҳиш ҳамаи шумо дар ҳамин канал подписатсия кунед. бовар дорам ай канали ягон хонаи мошини арзон мехарем. мақсади рӯз мошин боша пага бо хонаҳо мешаванд. лайкотона бизанед, навора дастгирӣ кунед. кадом намуди хона мошино дар шумо маъқуланд нависед дар комментар пешон мекунем. барои реклама кардан хона мошини замин квартира боша рӯиш кунем, рекламаш мекунем. качас бара баланд кунем, эълонро тамошо кунем. мегзарем ба эълони мошинои рӯза. якум эълони ирӯза бародари азиз сар мешавад аз самосвал КамАЗ. дар вилояти Суғд айни ҳол қарор дорад. дар ноҳияи Шаҳристон меган. солша 1986, нархаш 80 000 сомонӣ бо муомилаи созам дорад бародари азиз. моториш стандартни, коробкаш механика, баллонош 70%. метавонед дар рақамҳои +7 908 WhatsApp доранд. 24 соат муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ бародари азиз. бо ягон сум арзонтон мекунанд. ҳолати КамАЗ беҳад хубай. барои бор кашидан удобни. кор бор ями мақсад деҳара хушрӯ мекунад. корои стройка, санг, хумо, дигар корра хулоса кор мекунад. бачаҳо занг зарен, аз номи канали Саудо ТВ арзонтон мекунанд. маслиҳат кунед хитон бо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Сечка бародари азиз, элегантка гуфтанд. дар шаҳри Душанбе, солиш 95, нархша 43 000 сум меган, бо муомилаи созам дорад. рақамҳои WhatsApp дар занг зан маслиҳат кунед. мотор 1.8, коробкаш механика, сӯзишвориш дизел, краска металлик, баллоно 100%, ходовой 100%, ҳуҷҷати солона надорад. состояние мошин созай. занг занед, маслиҳат мекунем. муомилаам дора буд. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе алиш намешавад. толка сум дар корай дастрошни мефурӯшем меган. рақамҳои 901 дар занг занед. WhatsApp-ам дорам бародари азиз. муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар дар шумо ҳам хелхона, мошин, замин, квартира, техника ва аппаратҳо боша бачако, метавонед роиш кунед. мода дар WhatsApp имои дар аввали навор ҳастаи мондагем. занг занед, рекламаш мекунем. Opel Vectra A бародари азиз, дар шаҳри Ҳисор, солиш 91, 12500 сомон нархаш. иқа арзонай. просто бародар да сум дар корай. хеле мошинои арзон фақат дар канали Саудо ТВ бародари азиз. ҳамин канали ма метавонед шумо хона ё мошини арзон биёвед. иншоаллоҳ дар канал подписатсия кунед, лайкотона бизанед, дастгирӣ кунед. рақамҳои 501 WhatsApp, мотор 1.6, коробкаш механика, бензини газ, краскаш сурх, дута баллони пеш 100%, қафош 50%, ходовой 100%, ҳуҷҷат надора. состояние мошин мақсад ки бо лемени созай, кам кор ҳам дорад мега. кор дора камтар. занг занед, маслиҳат мекунем, муомила мекунем. савдо дар назди мошин алиш намешавад. тоқа сум дар корай камтар арзон мешавад. мегзарем ба трактору фурӯшӣ бародари азиз. трактор МТЗ 80 дар райони Файзобод қарор дорад. нархша мега 53 000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp дата 909 903. ҳамроҳи худаш плуг дорад. хоб гандумхӯронак дорад бародари азиз, гандумзанак. айни ҳол дар Файзобод районшай тилишкаш қатӣ метан бо. хоб 3-4 та комплект 53 000 сомон меган. ака 58 та гуфтан, 53 та да метан бародари азиз. бо савдо мешавад. хоҳиш кардан ки беҳуда занг назананд. пул дар корай савдош мекунем меган. стройка дорем, мефурӯшем ша. занг зада хитон бо маслиҳат кунем бародари азиз.
ماشین فروشی نوبتی بردار عزیز. بسیاری در همون کامنتر خواهش میکنن که از ناحیه واسه ما ماشین مونیم، مثلا اوپل استرایف برای شما سالش 1997 در ناحیه واسه نرخش 33000 سومان. در واتساپ زنگ زدم مصلحت کن از نام کانال سعودو تیوی ارزانتون میکنه بچه‌ها. موتور 1.6 لیتر коробкаш механика бензини газ кор мекунад. краска сафед балоно 70%, хадавои 100% мегам. ҳуҷҷатош тамом шидаги состояние мошин беҳтарин ай. занг занед бо маслиҳати хубам мекунем. савдо дар назди мошин дар ноҳияи восе дар шаҳри Куло бардар азиз. алиш намешава толка сум дар курай меган 33000 сомонӣ. бачако занг задан маслиҳат мехотон бо мошини беҳтарин навбатӣ Chevrolet Lacetti бари подписчико оно хоҳиш кардан мо навор кардем ина. солаш 2005 дар шаҳри Душанбе бо нархи 43000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6 автоматика, 58000 км пробег. инамиқа бачако мошин 1 сола тонировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, монитор задни камера дорад, фарош кор мекунад зури бад. мақсад ки аму корбори иловагиш кардагиан барои ҳай кардан, гулят кардан. хеле масъалаи дудкунӣ хеле гап нестан. мега мотор 1.616 беҳад тозаҳай бо муомила мешавад. беҳуда занг назанем бардор азиз. худотон занг зада маслиҳат кунем. Daewoo Nexi бардор азиз. солаш 96 дар шаҳри Душанбе бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, мотор 1.5 механика. Nexia мега чашкиёш радной, варид надорад, таги мошин пусидагӣ надорад. ҳамаи короша кардагиан, мақсад ремонт шидагиай. хоб масъалаи аму багажаш камтарак шикоф шидагиай мега тамом. кузов чотка. состояние мошин хулоса соза. бисёр гапа зиёд намекунем. маълумотҳои иловагиша метавонем занг занем бачаҳо пурсен шумо. агар шумо хона, мошин, замин, квартира дошта бошед метавонем рӯиш рекламаш мекунем бачаҳо. ҳаракат мекунем ки савдо карда битемтон. то вақте ки мо дар ютуб ҳастем бари шумо, мақсад кори шуморо осон мекунем бачаҳо. Toyota Camry бардор азиз. ҳамун нафарое ки хоҳиш карден дар ҳамун комментария менависен, не ки ответа наметен ки мақсад мо мемонем, ақаллан бинависен ки гап нест ба пеш. дар шаҳри Душанбе қарор дорад бо нархи 111000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин, мотор 2.4 литр, коробкаш автоматика. Toyota Camry соли 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош то 09/2024 ҳастай. мошин вагон, состояние зури бад. хоб барои харидан дар ватсап нависен бачаҳо. ҳамин рақамҳои 907 ватсап дорад. метавонем муроҷиат кунем бардор азиз. ба эълони ҳамаи шумо расонда мешавад бардор азиз. мо ҳаррӯза соати 8 навор дорем. як рӯз хона, як рӯз мошин. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз. Nissan Maxima солаш 2005 бо нархи 53500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, объём мотор 3 механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. илтимос ба телефон савдо накунен, ай пеш омада бинен, нархаш кунен. иншоалло моан ягон сум мегардем. солша 2005 меган 53500 нархаш. занг зада маслиҳат кунен. агар маъқул боша бачаҳо бигирен ша. рости бисёриё дар ҳамун комментариҳо хоҳиш мекунанд ки каналҳои фурӯшӣ дорен. ин ҳамин канале ки дар рӯи экранай бачаҳо қариб 7000 подписчик дорад. касе ки мехарад дар ҳамин рақамҳои 931 нависа барои реклама кардан ҳамин худмонем.
занг занен бачаҳо, бинависен мефурӯшем, арзон карда метем барои канал. Opel Astra G бардор азиз, солаш 2000 дар шаҳри Бохтар ноҳияи Кушониёнда қарор дорад. Нархша мега 51000 сомон бо муомилаи созам дорад. Сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 1.6, коробкаш механика, ҳуҷҷат 1 сола дорад, краска тоза, состояние мошини зӯрай, задагӣ пусидагӣ варид надорад. беҳуда зангмо назанен, алиш намешавад. толка ба сум 51000 сомонӣ Astra G сади накунен, солиш 2000 бардор азиз. масъалаи нархи навошта занг зада маслиҳат кунен. аз номи канали Саудо ТВ, худо хоҳад ягон сум ба арзонтон мекунам бардор азиз. Opel Astra F бардор азиз, солаш 1995, айни ҳол дар ноҳияи Вахш қарор дорад, дар Қурғонтепа. нархша мегам 25000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини холӣ, объем моториш 1.6, коробкаш механика, 180000 километр пробег. мошин нормали состояниеда қарор дорад. айни ҳол беҳуда зангмо назанен. мақсад касоне ки мехарен, ҳамон нафаро занг зада маслиҳат кунен. савдо дар назди мошин қарор мешавад. беҳуда зангмо назанен. краска тоза, 4 баллонаш 70-80%. агар навораи мо шумода маъқул бошад, дар ҳамон комментария рақами 5 нависем бардор азиз. имконият боша ҳамин лайкотона бизанен. ҳамин дастгирӣ чанд қад зиёд шава, навораи ҷолиб бисёр мешава. то видеои баъдина боқӣ дар амони худо бардор.